Аз замони остон то бостон эҷоду ҳунар василаи тарбияи инсоният будааст. Рисолати он бошад бар шонаи онҳоест, ки дар олами зебоипарастӣ, навгароӣ, нигоҳи тозаву бохирадона ва назарпардозиҳои созанда нафас нафас қалбашон тапидааст. Набзи қалбҳои ин зумра инсонҳо барои фарҳангу ҳунар метапанд ва бо эҷоду тозаофарӣ нафас мегиранд. Эшон мисли ситораҳое дар фазои ҳунарӣ барои рушду нумӯи фарҳанги миллӣ рӯшангарӣ доранд. Синамо ва театр ҳар кадоме дар масири худ тарбиятгари инсонҳо мебошанд ва ин ду оина ҳастанд, ки мо хубу зишти хешро дар он дар меёбему ташхиси ислоҳи худро меҷӯем. Агар театру синамо оинаҳои қаднамои ҳаётомӯз бошанд, пас ҳунармандон оина намоянд, ки ба василаи ҳунару эҷод каму кости зиндагии моро барои мо рӯнамоӣ мекунанд, то ин ки пушти ислоҳи худ бошем ва хешро бишносему бисозем. Барномаи «Ситораҳои синамо» аз манзури шумо, дӯстдорони синамо. Ин лаҳза бошад, дар барномаи навбатӣ тасмим гирифтем дар бораи рӯзу рӯзгори яке аз ҳунармандон, ки ӯро ҳамчун Сталин мешиносанд, яъне Исо Абдурашидов, бароятон қисса намоем. Мутаваҷҷеҳ бошед. Воқеан ҳам як ҳунарманди шоистаи ҷумҳурӣ мебошад. Як вафодори сарсупурдаи санъати театру синамо аст. Дар ҷамъияти мо, дар давлати мо ана ҳамин гуна шахсиятҳо бояд бошанд. Исо Абдурашид, ҳунарманди театр ва синамои тоҷик, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, 15 марти соли 1947 чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. Номбурда Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзодаро бо ихтисоси ҳунарманди кино хатм намудааст. Мавсуф солҳои 1972, 1989 ба ҳайси ҳунарманд дар Театри давлатии академии драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ кору фаъолият кардааст. Ҳамчунин аз соли 1989 то соли 2008 директори ҳамин театр шуда фаъолияташро идома дода, аз соли 2008 ҳунарпешаи ҳамин театр ва ҳамзамон муаллими калони Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода мебошад. Аз зумраи ҳунарпешагонест, ки роҳи паймудаашро ба инкишофу равнақи санъати актёрӣ бахшидааст. Дар саҳнаи театр ва кино зиёда аз 50 нақш офаридааст: Дохунда, Рӯдакӣ, Алломаи Адҳам, Роҳзанҳо, Шоҳлир, Нахҳои печида, Фарёди ишқ, Чорсӯ, драмаи Миллат, Афсонаҳои мӯйсафед, Зуҳури нави Суҳроб. Бо услуби хос образҳо бозидааст. Нақшҳои офаридааш дар кинои тоҷик низ ҷолибанд: Воқеа дар фурудгоҳ, Қапқон барои шағолҳо, Дарди ишқ, Пуштаи хандақпеч, Маънии ҳаёт, Ҷурашикорчӣ аз Минархар, Қиссаи орзуҳои осмонӣ аз зумраи филмҳое мебошанд, ки маҳорати касбӣ нишон додааст. Салом алайкум! Мебинам, ки ҳама якҷо суҳбат мекунед. Ин маслиҳат буд, ки бо ҳам дар ин осоишгоҳ ҷамъ шудед, ё ин ки тасодуфӣ? Тасодуфӣ. Тасодуфӣ оне аст, ки мо ба ҳамин истироҳатгоҳ омадем, аммо симои ин шахсият ба худшон мекашонанд. Мехоҳӣ, намехоҳӣ, омода дар паҳлӯшон мешинӣ. Баъд ба ёд меоранд, ки шумо кӣ ҳастед. Баъд мегӯем, ман фалонӣ. Ҳа, хуб, хуб. Ман, рости гап, шахсан худам аз шаҳр гирехтам. Гармии шаҳр. Гармии шаҳр. Баъд дар вақти истироҳатиам хостам як то саршавии кор як се-чор рӯз, яку ҳафта дам гирам. Хушбахтона меомадам, ё рафиқҳо, бародаро инҷа. Ман гумон мекунам, ки шахсият дар ҷомеа мавқеи худро худаш таъин мекунад. Ҳеҷ кас ӯро ба мавқеъ оварда намерасонад. Ва ман гумон мекунам, ки Исои Абдурашид дар паҳлӯи ҳар шахсияте ки ҳаст, аз ӯ касе чизе гирифта метавонад. Як шӯхӣ дорад, мегӯяд, 10 сол пешам ман 50-сола будем, ҳолиам 50 сола. Пеш аз оне ки суҳбатро дар бораи кору фаъолият оғоз мекунем, биёед, ёд меорем давраҳои кӯдакиро. Яъне шумо чӣ гуна кӯдак будед, чӣ гуна наврас будед? Дар хонадон ноздона будед ё не? Худои шукр, мо аз як падару модар 11 нафар ба дунё омадем ва нӯҳ нафари ҳамин зинда аст. Ман рост, ки мо дар як кӯҳистони баланди мамлакатамон, дар собиқ ноҳияи Даштиҷим, ҳозира райони Шамсиддин Шоҳин, ба дунё омадем ва солҳои то синфи тамом кардани синфи чорум дар ҳамон ҷо будем ва соли 58-ум, 57, 58 моям муҳоҷир карданд. Ба куҷо? Ба райони Ҳамадонӣ. Ин солҳои 57, 58 буд. Даврони кӯдакӣ дар кӯҳистони Даштиҷум, аллакай писарбача то мактаб қувваи корӣ аст: ё мол мепояд, ё ҳезум меорад, ё кори хона мекунад, ё ҳама коре, ки барои мисол дар рӯзгор аст, дар сари писарбача ҳаст. Яъне шумо кадоме аз инҳоро мекардед? Ҳамаша. Ҳамаша. Ҳамаш. Ва хусусан ман бисёр бисёр вақт аз савориро бисёр нағз медидам. Дар ҳамун синни сол, хай, мехостем, намехостем, аллакай аз савор будем. Намедонам, аз кадом нуқтаи назар бошад, ки бисёри вақт ман камкам сурудам мехондам. Ҳамун солҳо намедонам, аз куҷо дар ман ин пайдо шуда буд. Сурудҳои киро мехондед? Он вақт ҳама суруди халқӣ мехондам хеле. Ма барои мисол, албатта, шеърҳои аку аз ҳама дар он вақт дар бораи партияву Ленину, Ленин бародар раҳнамо, ино сурудҳои маъмуле, ки барои мисол, азбаски падарам бисёр марди ҳама касб, ҳама ҳунар аз дастш меомад, намедонам, завқи ҳамин ҳунармандӣ гӯям ё ки актёрӣ гӯям. Мо дар мактаб лапар мехондем. Як ману як рафиқам як шеъри чи халқӣ буд: «Калбазм гиди гиди». Дар ёд доред? Сони соли 57-ам дар ноҳияи Даштиҷим олимпиада мегуфтанд ба фирам, солҳои пеш, ва ман бори аввал дар ҳамон ҷо баромад кардем ва бори аввал ман кия дидам? Устод Одина Ҳошим ва Гулчара Содиқоваро, ки он вақт на ин ки устод Одина Ҳошим, балки падарашон базм мекарданд ва ҳофизи бисёр маъмул буданд. Дар ҳама тӯи тамошоҳое, ки дар ҳамун дара мешуд, албатта, беустод намегузашт. Аслан ҳамин завқи ҳунарманд шудан кай дар дили шумо ҷӯш зад ва сабаб чӣ буд, ки шумо ҳунарманд шудед? Дар даврои ҳамун кӯҳистон будан моро лагер мебурданд. Як дар кӯҳистон, дар ҳамун дара як ҷо ҳаст, роғ, кумроғ, ҳамун ҷо лагер буд ва бисёр ҷои салқин буд, то таги кӯҳи Фурӯш меган. Унҷа ба ҳамин падари Файзалӣ Ҳасан бо як мӯйсафеди дигар ман бори аввал дида будам, ки ва ё як этюди карбосбофӣ мекарданд. Ҳамун салае гирифтаанд, якта аз ин тараф, якта аз он тараф, ким сурудҳо хонда, ким ҳамин. Баъд оста оста ман ҳамин корҳоро чӣ мекардам, не ки хеле андешаи, барои мисол, ки ман актёр ки ҳаст, намедонистем. Умуман намедонистем, ки актёраш чӣ, чунки Соли намедонам 50 чандум буд, 55 ё 56, бори аввал вақте ки филм омад дар қишлоқи мо, ҳама гурехтем ва як бари девол ба кимчи паронда истост, як намедонам, одами надидем мо ин хел. Фақат дар тамоми қишлоқ дар ҳамон хонаи мо якта радио буд, «Искра». Падарам аз ҳамин Душанбе батари вай, батареои инами айна бар ин аз айна чор баротиба калонтар, ҳамина мебурдану ҳамун радио гап мезад. Ин барои ҳама як аҷоибот буд, барои тамоми мардум, хусусан мардуме ки шаҳр надидааст, шаҳра Кӯлоба дидагӣ не. То ҳатто ман бори аввал ҳамунҷа дидам. Боз мегӯям, ки дар ягон вақт ман мақсади махсус, барои мисол, ҳунарманд, то ҳатто вақти мактаби миёна тамом кардем, ки саҳначо бозӣ мекардам дар театри халқӣ райони Москва, саҳначо бозӣ мекардам, лекин андешаи оне ки ман бевосита актёр мешавам, надоштам. Ба шаҳр кай омадед? Шаҳр соли 65-ум, 65-ум омадам ман шаҳр. Шабона, азбаски шароити зиндагӣ чӣ буд, рӯзона дохил шудам университет, имконият набуд, шабона кор мекардед? Не, шабона гузаштам ва рӯзона дар текстил комбинат кор мекардам. Шумо гуфтед, ки ҷавон, яъне писарбачаи меҳнатӣ будед, ҳезум мекашидед, аспдавонӣ мекардед, хас ҷамъ мекардед. Бо бачаҳои ҳамон деҳа, яъне ҳам солони худ, гӯштингирӣ намекардед? Мекардам. Яъне бачаи шух будед ё ин ки бачаи оромтабиат? Шух будед, беҳад шух. Ба сари модари шумо намеомаданд модарои онҳо? Қариб ҳар рӯз. Рӯзе набуд, ки барои мисол ман ҷанг накунам, лекин беҳуда ҷанг намекардам бачаҳо. Хусусан бисёр бачаҳое, ки барои мисол хабаркаш мебудану, ҳамонара бад медидам. Савол медодам, ки падарам, ки барои чи ин бачаҳои кӯҳистон шухтабиатанд ва ҳар як чиза тез қабул мекунанд? Ва як то ҳозир бисёр савол ҷавобаш гуфт: «Бачам, калон шавӣ, мефаҳмӣ, ки тиҷорат мардумро бисёр ба ақл мекунад. Барои молат рафтан бояд ки ҳама меҳрубон шавӣ, ҳама кора. Лекин бачаи кӯҳистон, гуфт, вақте ки аз говара аллакай поён фуромад, вая мурча мегазад, вай хоҳӣ нахоҳӣ аллакай поша мегирад. Баъди вай вая каждум мегазад, баъди вай ин келаску ин мор ҳамроҳш меравад. Ҳамаи ҳамин бачаи кӯҳистона ҳамун агар намедонам чӣ гӯям ба забони тоҷикӣ, реаксияша бедор мекунад, яъне ки доим ҳушёр аст ва қобилияти ҷавоб додан бо табиат дорад. Фикр кунед, ки шумо, ки барои мисол вақти гандумдарав, тахминан, дурӯғгӯӣ нашавад, ягон 7 километр, 8 километр, шаби моҳтобӣ, ман бачаи синфи чор, кӯҳистон, харба як линга орда бор кардану гирифта бар барои даравгаро, шаб рӯз ба метарсӣ яхел ҷоба, на ин ки шабба. Яке ҳамин кора мекардем. Меҳнат ҳама вақт, дар кадом соҳае ки набошад, дар кадом ҷабҳае ки набошад, одам агар Аз таги дил меҳнат кунад, ман боварии комил дорам, ки ба ҳамун дараҷаи баланди ҳамун соҳа мерасад. Ҳамон замонҳо киҳо буданд ҳунармандоне, ки шумо мехостед ба онҳо монанд бошед ё ки мехостед устоди шумо бошанд? Яъне аз кӣ дарс меомӯхтед? Хушбахтона, киро пайравӣ мекардед? Хушбахтона, дар байни ин қадар ҳунармандои асиле, ки дар ҳамон вақт буданд, бибинед, Қосимов, Бурҳонов, София Туйбоева, Туфа Фозилова, Зоир Дусматов, Халилов, Раҳматуллоев, София Иржановна, ин шахсиятҳое, ки фақат қатъи ҳамроҳи Бурҳонов агар дар саҳна биромаданд, аллакай бачаи ҷавона, ҳунарманди ҷавона, хоҳӣ нахоҳӣ, шабу рӯз дар андеша ҳастӣ, ки оё ман чӣ хел мекунам, чӣ кор мекунам. Ман қатъи устод партнёр будам дар дута намоиш, ҳам «Шоҳлир» ва ҳам «Роҳзанҳои Шиллер». Як воқеа нақл кунам. Устод ба ҳар ҳол мӯйсафед шуда буданд, роли падара бозӣ мекунанд, ҳама грим, ҳама чиз мощный, як гуфтаи ман, актёри ҳунарманди. Ман саҳна ба ҳастам, устод бояд бароянду гапа сар кунанд. Ҳамин вақт устод баромадану як фосила ман шудан, баъд тарафи ма гашта гуфтанд, ки ин яку роҳзанҳо як тарафу ҳезума майда кадимӣ, ин хел гап нест дар сценария, дар пьеса. Баъд ман гуфтам, ки ҳа, маълим. Гуфт, рафта худам бинам. Рафта текстра, текст дид, гашта омадан. Чунки аллакай суфлёра аз байн бурда буданд ҳамроҳи Туфаоитӣ. Ин ҳунармандое буданд, ки Дар театр ҳамон вақтҳо суфлёр чӣ хел буд? Суфлёр дар саҳна, поёни саҳна ба текст дошт, яъне ки сухан, пьеса дар пешаш буд. Агар ки ҳунарманд хато мекард, вай ҳамроҳи ҳунарманд такрор мекард. Баъд ҳамонам давом бошад, яъне ки медод, ки аз куҷо сар кунад. Ҳама як устодони бузурге буданд, ки аз ҳар кадоми ва ё як яксолине, як соата нигоҳи онҳое, ки дар бари ва ё шиштан, аллакай ин илм буд. Аман барои мисол, агар ростша гӯям, ами хел намедонам, то ҳозирам ба касе тақлид кардан ё касера ҳамин чиз дар ман нест, намедонам. Товарищ майор, участковый старший лейтенант Абдулаев по вашему вызову прибыл. Где вы были, товарищ Абдулаев? За вами послали час назад. Извините, товарищ майор, меня не было дома, я был на взломе. Какой еще взлом? У нас в кишлаке у одной женщины взломали дверь. Это не оправдание. Извините, товарищ майор. Нами обнаружен труп. Старушка, скорее всего, местная, в ее возрасте далеко от дома не уходят. Идемте, может, опознаете. Товарищ майор. Да. Та самая. Кто? Халима апа Маликова, у которой дверь взломали. Неделю назад у нее муж умер, а теперь вот сама. Товарищ майор, может, вы сами съездите к нам в кишлак, осмотрите дом? Шумо нақши Сталинро бозидед ва ҳамон давра идея аз мардум шуморо ҳамчун Сталин қабул карданд ва шумо худро муваффақ дарёфтед ҳамон давраҳо? Умуман, таърихи нақши Сталин, агар рост гӯям, бо таклифи Сергей Фёдорович Бондарчук шудагӣ. Вақте ки филми «Случай в аэропорту», воқеа дар аэропорт, ба навор гирифтему. Ҳамсӯҳбат шудем. Ҳай, гуфтанд, ки насиб бошад, агар филм гирам, шумо нақши Сталинба даъват мекунам. Ҳамин хел мамлакат Шӯравӣ барҳам хӯрд. Сони 90-солагии Бобоҷон Ғафуров дар нақшаи ҳукумат барои ҷашн гирифтан будак. Устод Аюбӣ як шаб песа оварданд, устод Майбалиев, Хушназар, ҳама хондем, саҳнаҳои Сталин ҳама. Аслан худаш амин кори кардагӣ, навиштагии Сафар Муҳаммад Аюбӣ қариб ки чизи документалияи таърихӣ аст. Ҳамин нақша ба ман бовар карданд ва бозиданд. Барои ман як аз ҳама баҳои баланд дар ҳамон вақт Додхудоев як калима гап гуфта буданд. Баъди намоиш тамошо кардан, саҳна баромадану баъд табрик карда гуфтанд, ки ман, гуфт, ду маротиба бо Сталин вохӯрдам, лекин шумо, Сталин ба шумо монанд. Ин барои ман бисёри бисёр як баҳои баланде, ки шахсе ки бо Сталин вохӯрдааст ва ҳамсӯҳбат шудааст, ин аз ҳама барои баҳои баланд. Дар байни ҳунармандони тоҷик гирем, ин яке аз ҳунармандони бисёр чирадаст аст ва беҳуда ҳам аксари нақшҳои бисёр мушкила ба Исо намебахшанд режиссёрҳо. Аз ҷумла ӯ нақши Сталина бозӣ карда буд, ёдтон бошад агар, дар асари Сафар Муҳаммад Аюбӣ, Худо раҳматаш кунад, нақши Сталина бозида буд. Нақши Сталина дар театри тоҷик ба ғайри Исо Абдурашидов дигар ҳеҷ кас бозӣ накардааст. Фақат рафиқ Сталин салом алайк бекунем. Ин шумо хафа нестед? Охи, ин тахаллуси эҷодӣ аст. Барои ҳамин ма хафа нестам, ман фахр мекунам, ки мо ҳам нақш офаридем. То вай ман филмҳои телевизионӣ бозӣ карда будам. Дар телевизион аллакай мардум мара мешинохт. Ба зами ин дар студияи Горки бозӣ карда будам, дар Узбекфилм нақши Сталина бозӣ карда будам, дар бораи котиби ЦКи ҳамон вақта, соли 43, Усмон Юсупов, номи филм «Смысл жизнь». Аку ин театр буд ва ё кино буданд. Театр, рости гап, инҷа бо як ҳиссиёти дигар, як гармии дигар, бо тамошобини зинда сару кор доред ва аз меҳрубонии мардум бисёр хурсанд будам. Рафтани умрро ба чӣ ташбеҳ медиҳӣ? Беҳуда нагуфтам: умр гар хуш гузарад, зиндагии Хизр кам аст, варна нохуш гузарад, ними нафас бисёр аст. Мегӯяд ку, дар лаби дарё нишину аз канор андеша кун. Аслан ин умр аст, умр аст, ки мо андеша намекунем ва ҳар дақиқа, ҳар як сония меравад. Бояд андеша кард, ки оё дар ҳамин сонияҳо мо чӣ кори хайри хубе кардаем. Ина бибинед бо чашми сарамон, дарё намон, худина. Чойкак инаш, ин барои шикамдард, дардгилак. Ин архитектураро бибинед. Қариб ҳамаи Тоҷикистон гӯё қариб ба якдигар монанданд, лекин ҳар мавзеъ а якдигар фарқ мекунад. Ин қадар мамлакати биҳиштосо дорем. Қариб Европа ҳама будам, Ҳиндустон будам, Эрон будам, лекин лаззату хушругию зебоие, ки дар Тоҷикистон дидам, дар ягон ҷо надидам. Тоҷикистони пешрафтаи мо обҳо сафо аст, обҳо шифобахш аст, яъне ҳар як хол бутааш ба мо шифо мебахшад, ба мо роҳат. 100% гапатон дуруст, чунки мамлакатҳое ҳастанд, ки обро бо нархи тилло мехаранд. Ҳамин хел мамлакатҳо ҳастанд. Имрӯз ки ман шукрона аз он мекунам, ки тинҷиву амонӣ аст дар мамлакат, хусусан барои мардуми ҳунарманд тинҷиву амонӣ ин як чизи хуб аст, чунки вай эҷод карда метавонад. Ман боварии комил дорам, баъди 10 сол, баъди 15 сол мумкин мо худамон барои хоҷа оби гарм роҳхат наёбем. Ҳамин хел тағйиротҳо мешаванд, чунки мамлакатамон дар чорраҳае вуҷуд дорад, ки нури офтоб дар лаззати мева гирем, аз Афғонистонам фарқ мекунад, аз Ӯзбекистонам, аз Қирғизистонам, аз Қазоқистонам, аз тамоми, намедонам барои чи, лекин ҳама чиз аст, лаззаташ дигар аст. Занаш хушрӯ аст, мардаш базеб аст. Исо Абдурашидов яке аз он шахсиятҳое ҳастанд, ки миллати худро, давлати худро хеле дӯст медоранд. Барои он ки ба наздикӣ ман медонам, ки он кас берун аз ҷумҳурӣ рафта будам, аз он ҷо омадан, гуфтанд, ки ҳама чиз он ҷо ҳаст, ҳама чиз муҳайёст, лекин бе Тоҷикистон ман наметавонам. Барои шумо театр муқаддас аст ё ин ки синамо? Савол ту қатъи савол дорам. Ман шумо ба шумо ба ман бигӯем, ки дар Тоҷикистон ки актёри синамо ҳаст? Хоҳем нахоҳем, ҳамаи ҳунармандҳо аз театр баромадагианд, лекин ҳар ду ҳам вазбинии худша дорад. Хусусан дар синамо аз театр фарқияташ барои ҳунарманд дар он аст, ки барои ин, дар нуқтаи назари ман, дар синамо дурӯғ гуфта намешавад. Дар театрам бояд зиндагӣ кард, лекин театр бо одами зинда ҳам бошем, агар гапа хато кунем, барои мисол, метавонем, ки дигар чиз ҷояш банд. Лекин дар синамо ҳам дубл дорад, лекин агар ҳунарманд чашмаш, дохилаш, вуҷудаш дар ҳамон қалби қаҳрамонаш набошад, тавъам набошад, намешавад. Метавон гуфт, ки шахсияти Исо Абдурашидов шахсияти содда нест, шахсияти бисёр мураккаб ва барои ин театри тоҷик, барои театри Лоҳутӣ, умуман барои театри тоҷик бисёр як шахсияти зарур аст. Зиёда аз ин, Исо дар бисёр кинофилмҳо ҳам баромад карда буд, филмҳои ҳам тоҷикӣ, ҳам ӯзбекӣ, ҳам ҳатто дар филмҳои Туркманистон ва ғайра. Аз ин рӯ метавон гуфт, ки Исо бисёр ҳунарманди чирадаст аст воқеан. Мегӯянд, ки коргардонҳо вақте ки ҳунармандро даъват мекунанд ба синамо ё ба театр ба нақш, бояд ки ҳунарманд ба қаҳрамон монанд бошад, ва шумо нақшҳои манфиро хеле зиёд бозидаед. Ба фикри шумо, магар хислати шуморо дида дар нақшҳои манфӣ мегиранд шумо? Ман худам ҳайронам. Ман бачаи бад нестам, худои шукр, ҳама тарафа нағзам, маъракадоро ҳастам. Худо накунад, ки аз рӯи нақш мо баҳо тиҳем, ки он шахс чӣ гуна шахс аст дар зиндагӣ. Хеле инсони хуб. Меня послал Шнык за расчетом. А где он сам? Слушай, ты. Подожди, подожди. А чем докажешь, что ты от него? Вот, у меня есть документ. Ты дрянь. Падай. Я ему все расскажу. Расскажешь. Конечно, расскажешь. На том свете. Нақши манфиро бозидани ҳунарпеша, яъне ин исьёни вай, яъне ин як бигӯем ки эътирози вай ба ҳамин зуҳуроти манфӣ аст. Яъне вай агар ки нақши манфиро хеле хуб, хеле рӯшан ва амиқ бозад, пас вай ҳамин гуна шахсҳои манфиро яъне бисёр бад мебинад, яъне ки бар зидди вай эътироз мекунад. Намедонам барои чи аз вақте ки театр омадам ба ман аз синамо сар карда як вақтҳо як дар бораи Абуалӣ Сино як спектакл буд, онҷо роли Ҷобира бозӣ мекардам. Дигар дар синамо аз амихи рафт, а ин тараф хай дар синамо баъзе ролҳои нақшҳои чӣ дорам мусбӣ, дар театр қариб қариб надорам, ба ғайр аз роли Сталин ки ҳамунам имрӯз чӣ мебарорам бо бисёр вақт. Умуман барои ҳунарманд фарқаш нест, бояд дар кадом нақше ки набошад бояд аюдаш барояд. Фақат як чиз аст ки агар ҳунарманд партитураи роли худаша сохта натонад, ҳам дар синамо, ҳам дар театр барои вай мушкил мешавад. Вақте ки ҳунарманд рола мегирад, албатта дар атрофи зоҳириву ботинии вай андеша мекунад, мебинад, режиссёр ёрдам мекунад, лекин ба ҷои актёр дар саҳна касе намебарояд. Вақте ки тавонистӣ мусиқии даруни қаҳрамоната, даври зиндагиша, ҳолаташа, ҳамаи ҳамина тавъам карда тавонистӣ бо худат, аз нақшат мебарояд. Дар жанри ҳаҷв нақш бозидааст? Ҳамун ҷо ҳам роли мусбат буд, лекин акай Убайдулло вая ҳамчун як намоишномае ҳаст ку бисёр вақт меравад. Ман меҳмон, ман ҳам ту омадам, ҳам ту. Капитан Зарипов, ин меҳмони фисфиса ба шӯъбаи милитсия баред. Тез гашта биед. Биёед охир, рафиқ майор, биед, биед. Омадем. Ҷо ба пои қадам омадед. Бе чашмам харида истода буд. Ой, ана халос, ин салқин мешавем гуфта якбора шох шуда модем ку. Хайр, ҳеҷ гам не, ҳеҷ гам не, ҳозир мегузарад, ҳозир мегузарад. Кани, рафиқ майор, гузаред, кани, гузаред, кани, гузаред, кани, шумо гузаред. Кофту ков кофту ков мешавад. Шумо аввал як бурда нон гиред. Кани, кани, гузаред, кани, гузаред, кани, гузаред, як бурда нон, як 7 гиромакак чой. Кани, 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 ҳай, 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 оҳ, оҳ, сабил монаде. Рости инаша интизор набудам. Ҳай, кани, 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 ҳай, ҳай, кани, рафиқ майор, дастама нагардонед, дастама нагардонед, хафа мешавам. Оқиёв ҷон. Ин 7 гиром, 7 гирома дар ин дами саҳар майзадагон наменӯшанд? Шумоам шӯхӣ мебаромадааст ку. Ман якумин бор роли ҳаҷв бозӣ кардам ки ба худам маъқул буд, ба худам ва ба ҳамроҳонам ки ин чӣ хел мешида боша. Исо Абдурашидов дар роли масҳака бояд тавонист. Устод Асли Бурҳонов бинед, дар кадом жанре ки набуд, як алов буд, алов. Ҳамин хел аз уҳдаш мебаромад ки хай кун, ба дараҷаи ваё расидан хеле заҳмат кашидан. Аз пайи кори худат шаву ба ман халал нарасон. Гапатро дониста зан, Саид. Агар муҳри ман гум шавад, киро қава мекунанд? Киро мешуд? Туро? Ҳа, маро. Ана барои ҳаминам ҳама коратро партои, барои ман сейфсоз. Ман фармон медиҳам. Ман раис ё раис не? То раис. Акнун рав. Дафшав. Нараст, пушаймон мешавӣ. Дафшав мегӯям, дафшав. Чӣ шуд? Ман нагуфтам, ки ба кори ман халал нарасон. Дафшав! Раис боши, рав, раисиятро карда гаштан гир. Ман ба ту 100 маротиба гуфтам, ки ба кори ман ва ба кори мардум халал нарасон. Дафшав гуфтам! Гум шав! Ба фикри бархе аз одамон, ки дар асри 21, яъне дар оянда, театр рисолаташро гум мекунад, дуруст аст? Не, театр ҳеҷ маҳал рисолаташро гум намекунад. Ман боварии комил дорам, ки театр ба баръакс рисолати аз даст рафташа пайдо мекунад, чунки як мисоли оддӣ: бисёри вақт инсонҳо ҳозир вақти хондан, то ҳатто вақти газет хондан надоранд ё завқ надоранд, лекин вақте мебиёяд театру дар давоми як соат, 1 соату 20 дақиқа тасаввурот дар бораи Байҳақӣ пайдо мекунад, вай аллакай як илм аст, як дарс аст. Бале. Дар дигар вазифа будан халал намерасонад ба саҳна нақш офаридан? Албатта, мерасонад, мерасонад, чунки кори административӣ ё кори роҳбарӣ ин тамоман кори дигар аст. Ҳунарманда аз вақти ҳунарманда бисёр мегирад. Вақти ҳунарманд ба корҳои дигар, яъне ба корҳои роҳбариву ташкиливу дигар меравад. Агар барои мисол дар театрҳо имрӯз ба мисли давраҳои пеш саррежиссори бақувват ё роҳбари бадеӣ бақувват бошад, кори роҳбари театр, яъне директори театр, осонтар мешавад. Ҳам нақш бозӣ мекарданд ва ҳам сарварӣ мекарданд. Бисёр сафарҳои ҳунарӣ ва ба ғайр аз ин дар бисёр киноҳо нақшҳои хеле хубе офариданд. Сафарҳои ҳунарие, ки мо мекардем, бисёраш аз ҳисоби шиносоӣ буд, аз ҳисоби ҳунарамон буд, як кас эҳтиром мекард. Ва имрӯзам ҳамин хел аст, гузаштаам ҳамин хел буд, лекин хоҳем нахоҳем, барои марди ҳунарманд халал мерасонад. Дар давраҳои роҳбарии шумо чӣ гуна буд? Ҳам нақш офаридан, ҳам роҳбар будан, ҳам дар замони на он қадар ором. Бовар кунед, ман қариб аз саҳна дур шуда будам. Хайб, ман дар давоми роҳбарӣ буданам фақат дар чор намоишнома нақш офаридам. Ин 20 сол, мефаҳмед, ин чӣ гуфтани гап, як умри як ҷавон аст. Техника ва технология гӯё пеш рафтааст, гӯё, аммо барои техника ва технологияи имрӯзаро истифода бурдан мутахассис дар кор. Режиссёрӣ кори осон нест. Режиссёрӣ ин тамоман кори дигар аст, ин диди дигар аст, ин як жанри дигар аст. Режиссёр дар кино гапи вай гап аст, дар театр гапаш гап аст, яъне ки вай ба воситаи вайам тавлид мекунад, ба монанди актёр. Баре бояд як зайли кард, ки бағожи маънавии мардума пур кард. Бисёри мардум, бисёри ҳунармандҳо, то ҳатто, бовар кунед, бисёри ҷавоное, ки имрӯз ҳастанд, ҳунарманд шудан мехоҳанд ва чандин сол кор мекунанд, агар пурсед, мумкин панҷ китоби бадеӣ нахондааст. Ин хел намешавад. Ҳар рӯзи худо барои чи саҳна як метр аст аз тамошобин баланд аст? Вай дар вақте ки ман нақши, барои мисол, дузда меофарам, дар зал дуз шиштааст, вай ҳамун вай бояд андеша кард. Агар бағожи маънавии ман нарасад ба ҳамун кор, ман дар болои вай кор накунам, ман як чанд китоб нахонам, як услубу характери ҳамун Қаҳрамонро наомӯзам, чӣ хел вай ба ман бовар мекунад? Бисёр ҳунарманди содиқ ба касби худашон ҳастанд, шахсе ҳастанд, ки мо ҷавонон бояд аз онҳо ибрат гирем, биомӯзем. Бояд аз ана ҳамин гуна шахсиятҳо биомӯзанд онҳо мо ҷавонон, ва бари мо будани ин гуна шахсиятҳо барои мо ин бурд аст, барои мо ин бахт аст. Сафарҳои ҳунарӣ бисёр буданд? Худои шукр, ба хори театри ба номи Лоҳутӣ дар тамоми собиқ Иттифоқи Шӯравӣ, дар вақти Шӯравӣ ҳамагӣ як бор хориҷа рафтааст, Афғонистон. Лекин мо дар давраи истиқлол ду маротиба Бишкек рафтем, Туркманистон рафтем, ки имрӯз хоҳем нахоҳем ва ё ҳам мамлакати хориҷ ҳисоб мехӯранд. Соли 97 бо Эдип Москав рафтем, соли 99-ум бо Баҳроми Чӯбина Эрон рафтем, соли 2004 ё 5 Осетияи Шимолӣ бо Кабги қафас рафтем. Здесь с товаром ничего не сделаешь. Понятно. Поэтому действуй, как я сказал. Позвонишь вот по этому телефону. Запомнишь номер? Запомню. А потом? А потом уходить будем. Вместе. Ясно. Аз фарзандон ягон кас касби шуморо давомдиҳанда нест? Як рӯз ба писари калоним як савол кардам, гуфтам, ки бачам, актёр намешавӣ? Гуфт, ки падар, як гап гӯям, ҳамин азобҳои шуморо мебинам, не. Лекин хушбахтона яке аз фарзандонам имрӯз, ки ба феълам ба хубӣ мешиносем, имрӯз дар Украина тамом карданд. Соли 2003 як 14 нафар равон карда буданд, ки аз байни онҳо фақат як кас, ҳамон Парвиз Абдурашидов, тамом карданд. 5 сол хонданд, яъне режиссори кино. Бо муаллимашон маҷбур карданд, як 2,5 сол кинооператор хонданд ва ин шаб чандин филм дар Украина хай съёмка карданд. Ба замин ҳозир дар Мосфилм ҳастанд, кор мекунанд. Насиб бошад, ягон сценарии хуб боварӣ кунанд. Мо бисёр мехоҳем, ки ман шахсан мехоҳам, ки фарзанд бояд дар мамлакати худаш барои халқи худаш хизмат кунад. Ҳамина мехоҳем ва аз ҷумла худи он кас ҳам ҳамина мехоҳам. Исо Абдурашидов аз зиндагии худ розӣ аст? Мардум агар 100% гӯяд, ман 140% мегӯям, ки розиям. Худои шукрона, фарзандои хуб дорам, оилаи хуб дорам. Имрӯз ки модарам зинда ҳаст, дар 93 сола шуданд, ин давлати калон аст барои ман. Бародарои хуб дорам, хоҳарои хуб дорам. Дар охири барнома таманно мекунем, ки шумо ҳамеша сиҳату саломат бошеду ҳеҷ гоҳ дарду ғам аз кӯчаҳои шумо гузар накунад ва чӣ орзуе ки доред, дар оянда боз ҳам амалӣ кардан ва ҳамеша дар иҳотаи фарзандон бошед. Ташаккури зиёд. Манам бисёр орзу мекунам, ки ҳамин синамои навтаъсисе, ки дар ҷумҳурӣ бо шарофати ҷаноби олӣ сохта шудааст ва бачаҳое, ки шумоён кор мекунед, аз ҳама ҷиҳат, аз ҷиҳати хусусан техникиву аз ҷиҳати донишмандӣ таъмин бошед ва умратон дароз боз, чунки шумо шахсиятҳое ҳастем, ки дар ҳамин давра хишти аввала шумо монда истодаед.